мақомоти олмон ба наздикони абдуллоҳи шамсиддин дар бораи истирдодаш маълумот додааст. дар соли гузашта вуруди 28500 шаҳрванди хориҷиро ба Русия манъ карданд. Татаристон минбаъд президент нахоҳад дошт. ҷойи президентро раис мегирад. тақрибан 300 нафар дар 3 кишвар бар асари истифодаи сироп барои сулфа ба марг дучор шуданд. мақомоти олмон ба наздикони абдуллоҳи шамсиддин маълумот додааст ки ӯ ба тоҷикистон дар ҳақиқат истирдод шудааст, аммо дар тоҷикистон аз ӯ дараке нест. муроҷиатҳои пайвандонаш ба мақомоти тоҷикистон бенатиҷа мондааст. ҳатто Радиои Озодӣ навишт ки ба саволҳояш дар бораи Абдуллоҳи Шамсиддин аз мақомоти тоҷикистон посух гирифта натавонист. абдуллоҳи Шамсиддин писари Шамсиддин Саидов узви собиқадори ҳизби наҳсати исломии тоҷикистон ба паём гуфта буд ки писараш Абдуллоҳи Шамсиддин замони талаби паноҳандагӣ аз кишвари олмон маълумоти хато пешниҳод карда будааст ва яке аз сабабҳои истирдоди писараш ба тоҷикистон ҳамин будааст. абдулла аз тарси он ки мабодо ба пуррагӣ худашро шинос кунад, ба тоҷикистон мақомоти олмон бозпас нафиристад ва ё ба мақомоти тоҷикистон таслимаш накунад, санаи таваллудашро нодуруст дар санад қайд кардааст. аммо дар хабаре ки Радиои Озодӣ нашр кард, ба ин ҳам ишора шудааст ки гӯё Абдуллоҳи Шамсиддин дар гузашта ба сабаби бадрафторӣ ва қонуншиканӣ дар олмон парванда доштааст. бино ба маълумоти расонаишуда, баъди 3 дафъа рад шудани дархости паноҳандагии Абдуллоҳи Шамсиддин, мақомоти олмон ӯро рӯзи 18 январ аз ин кишвар истихроҷ карда ба Душанбе фиристоданд. Абдуллоҳи Шамсиддин 32 сола аз соли 2009 дар олмон мезист. падараш Шамсиддин Саидов моҳи январи соли 2018 дар ғайбаш дар Тоҷикистон ба 15 соли зиндон маҳкум шудааст. бо афзоиши мезони ҷинояткорӣ дар вилояти Москав, назорат бар вазъи ҷинояткории муҳоҷирон сангинтар шудааст. кормандони вазорати корҳои дохилии вилояти Москав дар соли гузашта вуруди 28500 шаҳрванди хориҷиро ба Русия манъ карданд. дар ин бора сароясати вазорати корҳои дохилии Русия дар вилояти Москав пас аз ҷаласаи мушовира оид ба натиҷаҳои кор дар як соли қаблӣ иттилоъ додааст. дар иттилоияи ин ниҳод омадааст зиёда аз 80 000 санҷиши иншооти гуногун, аз ҷумла 1500 хобгоҳ гузаронида шуд. 177 протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. 28500 қарор оид ба манъи вуруд ба шаҳрвандони хориҷӣ қабул шудааст. ба дунболи ин ниҳодҳои умури дохилӣ вазъи ҷинояткорӣ ва мубориза ба онро зери назорат доштанд. дар ҳамин ҳол гуфта мешавад ки шумораи ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда 74 000 ададро ташкил медиҳад. аммо мавориди қасдан расонидани зарани вазнин ба саломатӣ, аз ҷумла боиси марги ҷабрдида, ғоратгарӣ, дуздӣ воситаҳои нақлиёт низ коҳиш ёфтааст. яке аз самтҳое ки пулис дар соли гузашта ба он таваҷҷӯҳи бештар медод, мубориза бо ҷиноятҳои муташаккил будааст. дар вилояти Москав 463 ҷинояти аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккил ё иттиҳодияҳои ҷиноӣ содир шуда, аз ҷумла 110 ҷиноятҳои нажодӣ ошкор карда шуда, фаъолияти 430 нафар иштирокчиёни фаъоли онҳо пешгирӣ шудааст. шӯрои давлатӣ ё парламенти Татаристон ислоҳот ба сарқонуни ҷумҳуриро қабул кард ки бар асоси он роҳбари давлат на президент, балки раис номида мешавад. дар ин бора хабаргузории РБК иттилоъ медиҳад. ба иттилои манбаъ Альберт Ҳабибуллин, роҳбари кумитаи давлатии парлумони Татаристон оид ба сохтори давлатӣ ва худидоракунии маҳаллӣ гуфтааст ки пас аз машваратҳо тасмим гирифта шуд ки аз давраи гузариш даст кашида ба истифода аз номи нави мансабдори олӣ сарвари ҷумҳури Татаристон фавран пас аз эътибор пайдо кардани қонун оғоз карда шавад. дар парлумони Татаристон 73 нафар ба ҷонибдорӣ аз ин тағйирот, 10 нафар мухолиф ва 1 нафар бетараф овоз доданд. лоиҳаи қонуне ки пешниҳоди тағйири унвони раисҷумҳурӣ аз президент ба сардор дар моҳи декабр ба шӯрои давлатӣ пешниҳод шуда буд. кумита оид ба сохтори давлатӣ ва худидоракунии маҳаллӣ тавсия дод ки он бозпас гирифта шавад. дар лоиҳа ислоҳи наве ворид шуд ки тибқи он ба ҷои президент истифодаи раисро пешбинӣ мекунад.
ба гуфтаи созмони ҷаҳонии беҳдошт истифодаи шарбат ё сироп барои сулфат дар 3 кишвар беш аз 300 нафарро куштааст. Аксари кушташудагон кӯдакони то 5 сола мебошанд. Аз моҳи октябр то январ дар 7 кишвар шарбати сулфат барои кӯдаконе ки мизони баланди диэтиленгликол ва этиленгликол доранд фурӯхта шудааст. Ин моддаҳо ки ҳамчун ҳалкунандаи саноатӣ ва антифриз истифода мешаванд, ҳатто дар вояи хурд марговаранд ва аз ин рӯ таркиби онҳо дар доруҳо манъ аст. Ёдовар мешавем ки мавориди марги кӯдакон бар асари истеъмоли ҳаб ва сиропи Док-1 Макси истеҳсоли Ҳиндустон дар Узбекистон сабт шудааст. Дар давоми 2 моҳ дар вилояти Самарқанд 21 кӯдак ба мушкилӣ гирифтор шуда 19 кӯдак фавтидаанд. Қайд мешавад ки фавтидагон дар Индонезия ва Гамбия низ ба қайд гирифта шудаанд.